Суҳробшоҳ Давлатзода. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо сафари корӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон қарор дорад. Рӯзи гузашта дар ноҳияҳои Данғараву Фархор ва дигар минтақаҳо сарвазири мамлакат бо иқтидорҳои саноатӣ ва раванди тадбирҳои саҳроӣ ошноӣ пайдо карда, бобати афзоиш додани ҳаҷми маҳсулоти саноативу кишоварзӣ масъулонро вазифадор кард. Шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкасбони мо. 4 апрел нахуст сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар шаҳри Норак бо ҷараёни татбиқи лоиҳаи таҷдид ва барқарорсозии нерӯгоҳи барқи оби Норак шинос шуд. корҳои таҷдид ва барқарорсозии нерӯгоҳи барқи оби Норак соли 2019 оғоз гардида, тибқи нақша дар 2 марҳила ба анҷом расонида мешавад. дар доираи марҳилаи якум таҷдиди 3 гидроагрегат ва таҷҳизоти асосию ёрирасони он, ивазнамоии 27 крани борбардори нерӯгоҳ, таҷдиди эҳтиёҷоти хусусии нерӯгоҳ, 3 ҳалқаи барқии комплекси зеризаминӣ, дарбандҳои куравӣ, чоҳҳои заҳбурӣ ва заҳкаши нерӯгоҳ, системаи идора ва назорат, ивази лифтҳои мусофирбар ва лифти борбардор, таъмири дарбандҳои бефи поён ва обрасонҳои турбинавӣ анҷом дода мешавад. дар марҳилаи баъдӣ таҷдиди 6 гидроагрегат, таҷҳизоти асосӣ ва ёрирасони он, кофтукови геотехникӣ, мониторинги полоиш, масофа, геодезӣ, сейсмикӣ, таъмири таҷҳизоти гидромеханикӣ ва кранҳо, ивазнамоии системаҳои ҳавотозакунӣ дар камераҳои дарбандҳо, васлӣ, коллекторҳо, ивазнамоии таҷҳизоти таъминоти об аз камераи клапанӣ то нерӯгоҳ, стансияҳои асосӣ, 6 автотрансформатор, таҷдиди оташнишонии автотрансформаторҳо ва таҷҳизоти дастгоҳҳои тақсимоти кушода анҷом дода мешавад. мавриди зикр аст ки лоиҳаи таҷдид ва барқарорсозии нерӯгоҳи барқи оби Норак аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар доираи яке аз ҳадафҳои стратегӣ расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ татбиқ карда мешавад. зимни шиносоӣ бо рафти татбиқи лоиҳаи таҷдид ва барқарорсозии нерӯгоҳи барқи оби Норак, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулонро барои андешидани чораҳои зарурӣ ҷиҳати ҳарчи зудтар тақвият бахшидани корҳо ва ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ мондани фаъолияти кормандон вазифадор намуд. дар идома сарвазири мамлакат дар деҳоти корези ноҳияи Данғара аз рафти корҳои васлкунӣ, таҷҳизоти навбати сеюм ва чоруми сехҳои бофандагӣ, рангубори мато ва дузандагии ҷамъияти саҳумӣ пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил боздид ба амал овард. марҳилаи аввали маҷмӯаи насоҷии ҷамъияти саҳумӣ пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил бо иқтидори коркарди 10 000 тонна нахи пахта моҳи августи соли 2016, марҳилаи дуюми он соли 2018 бо иқтидори истеҳсолии наздик ба 15 000 тонна коркарди саноатии нахи пахта ва истеҳсоли 12 000 тонна ришта дар як сол мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда буд. дар маҷмӯъ иқтидори истеҳсолии ресандагии маҷмӯаи насоҷӣ коркарди қариб 25 000 тонна нахи пахта дар як сол буда, дар он барои 530 нафар мутахассисону коргарони маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ муҳайё гардидааст. соли 2018 ба бунёди 3 корхонаи нав аз қабили корхонаи истеҳсоли ришта бо иқтидори коркарди 25 000 тонна нахи пахта дар як сол, рангубор ва истеҳсоли мато оғози расмӣ бахшида шуд. лоиҳаи сохтмони марҳилаи навбатӣ дорои 4 даври пурраи коркарди пахта буда, дар он истеҳсолоти ресандагӣ, бофандагӣ, рангуборкунӣ ва дузандагӣ пешбинӣ гардидааст. корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шуда, муҷаҳҳазгардонии иншоот бо техникаҳои лозима идома дорад. то имрӯз таҷҳизоти истеҳсолоти ресандагӣ, бофандагӣ, рангуборкунӣ ва дузандагӣ қисман муҷаҳҳаз гардонида шудааст. масъулон нақша доранд ки бо роҳи равнақ бахшидани корҳои сохтмонии иншоотро дар муҳлати пешбинишуда мутобиқ ба талаботи замон мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. маҷмӯаи насоҷии ҷамъияти саҳумӣ пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил аз лиҳози иқтидори истеҳсолию технологӣ дар Осиёи марказӣ беназир буда, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд шуда, муосиртарин дастгоҳу таҷҳизот ва технологияи коркарди пахта то сатҳи ниҳоӣ аз Штатҳои Муттаҳидаи Америка, Италия, Швейтсария, Олмон ва Чин дастрас гардидааст. имрӯзҳо дар заминҳои тобеи ҷамъияти саҳумӣ пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу текстил кишти пахта ҷараён дорад.
дар соли 2021 ҷамъияти саҳумии пӯшидаи ҷунтаи данғара синсилу текстил дар майдони 1886 гектар замин кишти пахта гузаронида аз он 7210 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд ки ҳосил аз ҳар гектар 38,2 сентнериро ташкил намуд. дар соли 2022 низ ҷамъияти саҳумии пӯшидаи ҷунтаи данғара синсилу текстил нақша доранд ки дар майдони 1886 гектар замин кишти пахтаи навъи 120 рӯза гузаронида самти парваришро бо усули қатрагин ва зери плёнка ба роҳ монанд. ҳамчунин дар ин рӯз шуъбаи ташхиси нурии беморхонаи марказии ноҳияи данғара мавриди истифода қарор дода шуд. Иншоот мутобиқ ба талаботи замон сохта шуда дорои муосиртарин таҷҳизоти соҳавӣ ки дар минтақа беназир аст мебошад. дар иншооти навбунёд мутахассисони дорои малакаи баланди касбӣ ҷалб карда шуда ташхис ва муоина тавассути шабакаи махсуси интернетӣ назорат карда мешавад. ифтитоҳи шуъбаи ташхиси нурии беморхонаи марказии ноҳияи данғара имкон медиҳад ки сокинони ноҳияи данғара ва дигар шаҳру ноҳияҳо метавонанд бе мушкилот ва сарфаи вақту маблағ ба ташхис ва муолиҷа фаро гирифта шаванд. бунёди иншооти нав ва дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ дар заминаи тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри солимӣ ва рушди соҳаи тандурустӣ анҷом дода шудааст. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Фархор коргоҳи дузандагӣ ва маркази саломатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо ҷараёни тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ва истифодаи мақсадноки замин шинос шуд. коргоҳи дузандагӣ дар деҳаи гулистони деҳоти деҳқонобод аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Норасов Муҳаммадшариф дар муҳлати кӯтоҳ мутобиқ ба талаботи замони муосир бунёд карда шудааст. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани иншооти навбунёд барои 30 нафар сокини маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ фароҳам оварда шуд. тасмим гирифтем ки дар деҳаамон як корхонаи дузандагӣ ва истифода дидем. занону духтарон ба ҷои кор таъмин карда шуданд ва ҳамаи ин занону духтарон бо тариқи озмун гузаштан ба кор қабул карда шуданд. мо дар оянда тасмим гирифтем ки боз як майдончаи варзишии дигар дар ҳамин деҳа ба истифода диҳем. ин таҷҳизотое ки мо таъмин кардем аз давлати чин мебошад. маркази саломатӣ дар деҳаи афардии деҳоти деҳқонобод бо саҳми соҳибкори маҳаллии Рустамов Хайрулло сохта шудааст. корҳои сохтмони маркази саломатӣ соли 2019 оғоз гардида иншоот дорои ҳуҷраҳои зарурӣ, имконияти мусоиди кору фаъолият барои кормандон мебошад. мавриди зикр аст ки дар ноҳияи Фархор дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо бунёди 70 иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла маркази тиббии ташхисӣ дар кӯчаи Исмоили Сомонии ҷамоати шаҳраки Фархор ҷараён дорад. сохтмони иншоот соли 2020 оғоз гашта айни замон корҳои пардозгарӣ ва рангубор намудани бино ҷараён дорад. маркази тиббии ташхисӣ бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ Умаров Масъуд бунёд карда мешавад. сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти ибтидоии рақами 66 деҳаи Уртабуз дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд соли 2020 оғоз гардида айни замон тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар иншоот бо маром ҷараён дорад. тибқи лоиҳа иншоот аз 20 синфхонаи таълимӣ, дузандагӣ, ошхона, маҷлисгоҳ, китобхона ва ҳуҷраҳои корию ёрирасон иборат буда барои дар як баст барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 480 нафар пешбинӣ шудааст. сохтмони 10 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 28 дар деҳаи бобусафоли деҳоти Гулшан соли 2019 оғоз гашта айни замон пӯшонидани боми бино дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. тибқи лоиҳа иншоот аз 2 ошиёна иборат буда дорои 14 синфхона, толори варзишӣ, китобхона, ошхона ва синфхонаҳои фанӣ буда барои 640 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. мавриди зикр аст ки дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз дар ноҳияи Фархор сохтмони 400 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар доираи тадбирҳои бунёдкорӣ ҳамзамон таъмини деҳаҳои навбунёд бо инфрасохтори зарурӣ аз ҷумла кашидани хатти интиқоли нерӯи барқ ҷараён дорад. ин навбат беш аз 500 манзили истиқоматӣ бо нерӯи барқ таъмин шуда тадбири мазкур минбаъд низ идома дода мешавад. сарвазири мамлакат дар ноҳияи Фархор бо фаъолияти аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Қаюмови деҳоти деҳқонобод шинос шуд. дар тобеияти хоҷагии мазкур 26 гектар замин мавҷуд буда 17 гектар барои кишти пахта, 6 гектар ғалладонагӣ, 1 гектар боғ ва 1,5 гектар барои хӯроки чорво пешбинӣ шудааст. ҳамарӯза зиёда аз 100 адад тухми пошакҳо фаъолона кор карда то имрӯз зиёда аз 4050 гектар замини ноҳия ба кишти пахта фаро гирифта шудааст. нақша дорем ки имсол дар майдони 9650 гектар
пахта кишт намоем. Ба ғайр аз пахта мо имсол дар гармхонаҳои доимӣ амалкунанда ва мавсимӣ дар майдони 5 гектар 76 сотиқ ба кишти бодиринг ва помидор фаро гирифта шудааст. Корбарӣ пеш рафта истодааст ва мо ҳамарӯза саъю кӯшиш дорем ки истеҳсол ва парвариши ин намуд зироатҳои барвақтиро хуб баром монда ҳосили дучанд ба даст биёрем. таҷдиду барқарорсозии дастгоҳҳои пойгоҳҳои обкашии мавзеи уртабуз дар доираи лоиҳаи идоракунии захираҳои об дар ҳавзаҳои дарёи Панҷ соли 2020 оғоз гардида буд. пойгоҳи обкашии уртабуз рақами 1 аз 10 агрегат, рақами 2 аз 2 агрегат, рақами 3 аз 4 агрегат ва рақами 4 аз 12 агрегат иборат мебошад. дар доираи лоиҳа дар пойгоҳи обкашии уртабуз рақами 1 7 агрегат, рақами 2 2 агрегат, рақами 3 3 агрегат ва рақами 4 7 агрегат таъмир ва иваз карда шуда ба талаботи замон мутобиқ гардонида шудааст. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ дар фабрикаи паррандапарварӣ шинос шуд. фабрикаи паррандапарварӣ дар деҳоти Дашти Гуло бо мақсади таъмини аҳолӣ бо гӯшти парҳезии мурғ аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Назаров Бобомурод бунёд гардида истодааст. фабрикаи паррандапарварӣ дар майдони 0,36 гектар замин сохта шуда аз ду марҳила иборат мебошад. марҳилаи якуми он дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта барои парвариши 13700 сар парранда пешбинӣ гардидааст. баъди ба анҷом расидани корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи дуюм дар фабрика парвариши боз 16300 сар ва дар маҷмӯъ парвариши 30000 сар парранда ба роҳ монда шуда 12 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд. кооперативи истеҳсолии агроглобал дар деҳоти меҳнатобод воқеъ буда майдони заминҳои корами он 115 гектарро дар бар гирифта шумораи коргарон 380 нафарро ташкил мекунад. самти фаъолияти кооператив асосан ба парвариши пахта, ғалладонагиҳо, сабзавот ва хӯроки чорво нигаронида шудааст. айни ҳол кооперативи мазкур дар майдони 60 гектар ғалла, 1 гектар картошка, 1 гектар пиёз, 2 гектар сабзавот ва 1 гектари дигар хӯроки чорво кишт намудааст. кишти пахта дар кооперативи мазкур бо суръат идома дошта тибқи нақша дар мавсими ҷорӣ дар майдони 50 гектар кишти ин навъи зироат ба анҷом расонида мешавад. хоҷагӣ мо дорои 95 гектар замини обӣ мебошад ки аз ҷумла 45 гектари онро навъи пумбадонаи пахтаи ориён киш кардем. ва соли гузашта навъи флеш дар майдони 35 гектар киш карда будем ки 32 сенери ҳосил гирифтем. имсол ҳам ният дорем ки ҳамин ҳосилро боз зиёдтар кунем. дар хоҷагӣ қариб 200 нафар саҳмдорон ҳастанд. бо мақсади бо оби соф таъмин намудани хоҷагиҳои ҳудуди ноҳияҳои Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Фархор ва Восеъ дар доираи лоиҳаи идоракунии захираҳои обӣ дар ҳавзаи Дарёи Панҷ ва Шарикони Рушд дар соҳили Дарёи Панҷ дар масоҳати 36 гектар ҳавзи обтакшинкунак бунёд гардида истодааст. масофаи соҳили Дарёи Панҷ дар ҳудуди ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ 25 километрро дар бар мегирад. ҳамасола бо мақсади пешгирии хавфи обхезӣ ва таъмини хоҷагиҳо бо оби полезӣ дар соҳили Дарёи Панҷ аз ҷониби муассисаи давлатии канали Чӯбек ва дар доираи лоиҳаҳои пешниҳод гардида корҳои тозакунии маҷрои дарё ва соҳилмустаҳкамкунӣ ба роҳ монда мешавад. дар доираи сафар сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Данғара, Фархор ва Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бо фаъолон, кормандони соҳаи тандурустӣ ва хоҷагидорон мулоқот намуд. зимни мулоқот таъкид шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтар гардидани сатҳи некӯаҳволӣ ва рушди инфраструктури шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои мушаххасро амалӣ сохтааст. дар ин росто аз сокинон талаб карда шуд ки барои мақсаднок истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигию саҳроӣ, рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ ва бо ин васила таъмин намудани фаровонҳосилӣ, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ аз ҳар вақта дида масъулиятшинос бошанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиши миллӣ идома дорад. зимнан дар майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бустон маросими сафарбарнамоии ҷавонони ихтиёрӣ барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд ки дар он роҳбарияти шаҳри Бустон, сохторҳои қудратӣ, даъватшудагон ва падару модари онҳо, раисони маҳаллаҳо, собиқадорон, наврасону ҷавонон ва фаъолони шаҳр иштирок намуданд. тафсилот дар ин хусус.
در نزد میدان پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر بوستان ولایت سوغد مراسم سفربرنمایی جوانان اختیاری برای خدمت در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان با تنتنه و شهامت خاصه برگزار گردید که در آن رهبریت شهر بوستان سردار ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد، ساختارهای قدرتی، نوسکران اختیاری و پدر و مادر آنها، رئیسان محله‌ها، سابقه‌داران، نورسان و جوانان شرکت ورزیدند. رهبریت شهر بوستان کل اشتراکداران چهاربینی، پدر و مادران و جوانان اختیاری را به مناسبت روز دعوت شونده صمیمانه تبریک و شادباش گفته قید نمود که جمهوری تاجیکستان با به دست آوردن استقلالیت دولتی برای تشکیل ارتش توانا تمام امکانات ضروری را استفاده نمود که امروز حمایت مرز و بوم کشور، آسودگی و آبادی از جسارت و مردانگی فرزندان دلیر وطن است و دستاوردهای امروزی دوران صاحب استقلالی نسل جوان را به ثبات و سازندگی، بنیادکاری و دانش‌اندوزی و حمایت مرز و بوم وطن عزیزمان هدایت می‌نماید. در جمع آمد همچنین گفته شد که حمایت مرز و بوم وطن وظیفه مقدس و پرافتخار هر شخص سالم فکر با آبرو و با ننگ و ناموس کشور بوده. امروز گروه کلان اختیاریان که با امر دل خواهش خدمت در صف قوه‌های مسلح کشور را دارند از وطن دوستی آنها مقدس شماریدن آب و خاک وطن بشارت می‌دهد. در شهر بوستان برای جلب جوانان به خدمت حربی از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر، مسئولین دخلدار شعبه معارف قبل از آغاز دعوت جوانان به خدمت حربی در مؤسسه‌های تعلیمی چهاربینی‌های حربی وطن دوستی بیشتر برگزار گردیده، همچنین در قسم‌های حربی روز درهای گشاد و شناسایی با شرایط خدمت سربازان، صحبت با خدمتچیان حربی جزو تام‌های قوه‌های مسلح دایر کرده شدند. حکومت جمهوری تاجیکستان تحت رهبری سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بهر مستحکم نمودن قابلیت مدافعوی کشور، بلند برداشتن سطح آمادگی حربی، بهتر گردیدن شرایط‌های مادی و تکنیکی و وضع اجتماعی خدمتچیان حربی پیوسته غمخواری ظاهر می‌نماید. در قسم‌های نظامی تمام واحد و ساختارهای قوه‌های مسلح کشور واقع در شهر بوستان شرط و شرایط خدمت حربی در سطح ضروری فراهم آورده شده است و جوانان ضمن بازدید صحبت با افسران و سربازان تأثیرات خوب برداشتند که این عامل به بلند برداشتن معرفت حقوقی و تندرستی جوانان مساعده نمود که در روزهای اول دعوت بهاری صف جوانان خواهشمند در شهر بوستان زیاد است. جوانان دعوتی در شهر بوستان بعد ختم کورس‌های تخصصی تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع جمهوری تاجیکستان همچون صاحب به خدمت حربی سفربر گردیدند. در انتهای چهاربینی همچون عنعنه خاص مراسم تناول پاره نان از دست مادران از جانب جوانان همچون رمز پاس داشتن آیین نیاگان صداقت به آب و خاک وطن برگزار گردیده از جانب بخش فرهنگی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر بوستان برنامه رنگین فرهنگی و فراغتی پیشکش گردید. баъд аз доир гардидани маъракаҳои гусели даъватшавандагон дар шаҳру ноҳияҳо ҷавонон ба чорабинии вилоятӣ даъват гардиданд. маросими гусели беш аз 1100 нафар даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ аз 18 шаҳру ноҳияи вилояти суғд низ мутантан сурат гирифт. ин маъракаи хотирмон бо ширкати роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва собиқадорону фаъолони ҷомеа доир гардид. зимнан баргузории ин ҳамоиш нутиқон дар бораи хизмати аскарӣ ва шароити будубоши наваскарон дар қисмҳои низомӣ ибрози андеша карданд. гузориш дар ин хусус. чорабинӣ бахшида ба маросими гусели наваскарон аз вилояти суғд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар амфитеатри қасри арбоб хубу хотирмон доир гардид. 1100 нафар ҷавонони далеру шуҷоъ аз 18 шаҳру навоҳии вилоят бо хоҳиши худ ба комиссарияти ҳарбии вилояти суғд бо мақсади аዶ намудани қарзи шаҳрвандии хеш ариза додаву имрӯз азми сафар доранд. дар маросими гусели наваскарон зиёда аз 10 000 нафар ҷавонон, волидайни сафарбаршавандагон ва роҳбарияти вилояту шаҳру навоҳӣ инчунин комиссариятҳои ҳарбии ҳудуди вилоят ширкат варзиданд. зимни суханронии раиси вилояти суғд қайд намуд ки ҷавонон нерӯи пешбарандии ҷомеа ва сипари боэътимоди давлату миллат буда хизмат дар сафи артиши миллӣ барои ҳар як ҷавони ватандору миҳанпараст ифтихор аст. баъди хатми муассисаи таълимӣ ба федераи русия ба муҳоҷират рафта будам. баъди шунидани он ки фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон дар бораи даъвати навбатии шаҳрвандоне ки солҳои таваллудашон 1995-2004 ба хизмати ҳарбӣ ба таъсиб расид, ҳамроҳи 5 нафар ҳамсолонам бо хоҳиш шуд барои адо намудани қарзи шаҳрвандии худ баргаштем. ман ҳамаи ҷавонон ва ҳамсолонамро даъват мекунам то ки аз хизмати ватан дасткашӣ накунанд, зеро хизмати ватан модар қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавонмард аст. хушбахтона имрӯз дар ҳама
قسم‌های حربی جمهوری تاجیکستان شرایط‌های بهتری فراهم آورده شده است. در دوام خدمت ما نواسکران آب و تاب یافته از مکتب مردانگی می‌زنیم و به قدر پدر و مادر وطن استقلالیت کامل وطن می‌رسیم. بنابر معلومات راهبریتی ولایت در امروز چهاربینی ناحیه‌های سپیتامین و کوهستان مستچاه پیشصفان معرکه سفربرکنی جوانان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان میباشند. مدیر دعوتشونده خادیف الهام جان از ناحیه باباجان غفورов به جوانان برای سربلندانه خدمت مادر وطن را ادا نمودن بردباری‌ها تمنا نموده ابراز داشت که من از خواهش خودم نو خانه‌دار دیگه باشم وطن ما حمایت کند گفته نو کینم که دی دولت به خدمت کنده فسانداسیم لایم هر فرزندم پدر مادرشون بچه‌هاشون از دست خودشون که دی خدمت بتید دولت به خدمت کند. طبق اطلاع سردار کمیسریت حربی ولایت سوخت در امروز چهاربینی گروه جوانان نیز به خدمت مادر وطن گسیلانده می شوند که طی 3 ماه اخیر با جلب کمیسریت های حربی شهر و نواحی ولایت در کورس رانندگی تحصیل نموده صاحب شهادتنامه رانندگی گردیدند. سفربرشوندگان از 1 تا 2 سال در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت خواهند کرد. در انتها برنامه پرمحتوا و رنگین اهل فرهنگ ولایت به چهاربینی شکوهی تازه ضم نمود. خدمت به وطن مادر قرض فرزندی و ایمانی و وجدانی هر جوانمردی با ننگ و ناموس بوده مکتب بزرگ تربیت اراده، جسارت، شجاعت و وطنداری به حساب می رود. اجرای این قرض نشانه کمالات انسانی هر جوان می باشد. ذکر شد ضمن همایش تنتنوی در شهر ترسونزاده به مناسبت سفربر نمودن زیاده از 100 نفر جوانان اختیاریان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان. همزمان نمایش ورزشی و برنامه فرهنگی به معرکه گسیل نواسکران شکوهی ادامه بخشید. چهاربینی تنتنوی برای گسیل جوانان به خدمت حربی در شهر ترسونزاده برگزار گردید. در روز اول دعوت بهاری نواسکران در اینجا جوانان با ننگ و ناموس منطقه با خواهش خود حاضر گشتند. رهبری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ترسونزاده، مقامات حفظ حقوق، کمیسریت حربی، سابقه‌داران جنگ و مهنت و والدین دعوتشدگان در جماعت تنتنوی اشتراک و سخنرانی نمودند. قید کرده شد که امروز قوه‌های مسلح مملکت خیلی تشکل یافته از جهت تامینات مادی و تکنیکی، قدرت و مهارت حربی و انتظام حیات شخصی نسبت به سالهای پیشین فرقیت زیادی دارد. ارتش ما امروز استقلالیت و تمام هستی تاجیکستان عزیزمان را سربلندانه حفظ می‌نماید و برای هر جوانمرد باعث افتخار است که همچون سرباز در صف ارتش قرض شهروندی و جوانمردی خود را ادا نماید. از حساب جوان پسران لای و قدمند در کورس‌های کوتاه‌مدت رانندگی 120 نفر تحصیل نموده امروز با شهادتنامه رانندگی سرفراز گردیدند. کارهای فهماندهی، تشویقات و تقریبات در جماعت‌های شهرک و دهات شهر ترسونزاده و آموزش خوانندگان صنف‌های 10 و 11 با شرط و شرایط سربازان در قسم‌های حربی گذرانده شد. خدمت کردن به وطن اصلا خدمت کردن به پدر و مادر و برادران و خواهران است، زیرا وطن و ملت دو رکن مقدس است که بدون آنها هیچ فرد سری بلند و افتخار انسانی داشتن نمیتواند. باید گفت که امروزها صدها نفر فرزندان با ننگ و ناموس شهر ترسونزاده در جزء تام‌های قوه‌های مسلح ادای خدمت مادر وطن می‌نمایند. در قسمت فرهنگی چهاربینی ورزشگران و خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر ترسونزاده برنامه رنگین را پیشنهاد مهمانان و دعوتشوندگان نمودند. هنرمندان خانه فرهنگ شهر ترسونزاده نیز برنامه کنسرتی را برای گسیل نواسکران نمایش دادند. حکومت جمهوری تاجیکستان برای استراحت و فراغت شهروندان چاره‌های ضروری اندیشیده قریب در همه شهر و ناحیه‌ها موضع‌های استراحتی و باغ‌ها و انشاءات فرهنگی را تعمیر و از نوسازی کرده است. اینچنین داومی 3 سال اخیر در مملکت ده‌ها باغ‌های نو، نقطه‌های دلخوشی و میدانچه‌های بازی کودکان ساخته به استفاده داده شدند. باغ فرهنگی فرغاتی به نام میرسعید علی حمدانی شهر کولاب نیز در عرفه تجلیل از 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از نوسازی کرده شد که امروزها موضع دوست داشته ساکنان و مهمانان شهر کولاب گردیده است.
дар даврони соҳиб истиқлолии мамлакат барои истироҳату фароғати шаҳрвандон дар шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои деҳот мавзеъҳои истироҳатӣ сохта ба истифода дода шуданд ва боғу гулгаштҳо аз нав таҷдид гардиданд. боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Мирсаид Али Ҳамадонии шаҳри Кӯлоб низ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз навсозӣ карда шуда, дар он арғунчакҳои муосир васл гардиданд. шурӯъ аз даромадгоҳи боғ дар паҳлӯи роҳраво фавораҳо васл карда шуда, гулу бутаҳо ва дарахтони ороишӣ шинониданд. ҳама рӯза дар ин боғ садҳо нафар сокинони шаҳр ва меҳмонон истироҳату фароғат мекунанд. дар маркази боғ бошад гӯшаи нав сохта шудааст, ки дар он дуконҳои ҳунармандон, фавораҳо, ҷойи бозии кӯдакон ва боз чанд иншооти дигар ҷойгир мебошанд. кормандони боғ ҳамарӯза барои боз ҳам ободу зебо гардидани он кӯшиш ба харҷ медиҳанд. имсол дар боғи фарҳангии фароғати шаҳри Кӯлоб зиёда аз 80 000 гули лола шинонда шуда, ҳамзамон гулҳои мавсимӣ 30 000 гули виола ва катарантус маргаритка шинонда шуда, 4 500 бех гули садбарг шинонда шуда ва ҳамзамон корҳои ободонӣ барои истироҳати фароғати шаҳрвандон рафта истодааст. дар баробари ин ҳама фавораҳои боғ кор карда барои истироҳати мардум боғ омода аст. бо гарм шудани ҳаво шаҳрвандон бештар ба мавзеъҳои истироҳатӣ мераванд ва ба ин хотир маъмурияти боғи мазкур шумораи роҳаткурсиҳо, нуқтаҳои дилхушӣ ва арғунчакҳоро зиёд карда истодааст. имсол барои беҳтар шудани шароит ба боғ хати об кашониданд, ки имкон фароҳам меорад ба таври доимӣ гулу бутаҳо об дода паҳлӯи роҳравҳоро нарм нигоҳ доранд. таъмири таҷҳизоти равшанидиҳандаро анҷом доданд, ки сокинон метавонанд шабона низ сайру гашт намоянд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. дар ноҳияи восеъ барои қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи квотаи президентӣ имсол 130 нафар довталабон иштирок намуданд. барои таҳсил тариқи квотаи президентӣ барои ноҳияи восеъ 14 ҷой ҷудо шудааст. бояд гуфт, ки ҳадаф аз ташкили квотаи президентӣ таъмин намудани минтақаҳои дурдасти ҷумҳурӣ бо мутахассисон аз ҳисоби духтарону писарон ва ба низом даровардани ҷараёни қабул ба мактабҳои олӣ аз рӯи ин меъёри қабул мебошад. با مقصد تطبیق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره قبول دانشجویان به مؤسسه‌های تحصیلات عالی جمهوری تاجیکستان طبق کوتای پرزیدنتی و در اساس قرار رئیس ناحیه وسه اوید به تأسیس کمیسیا درباره قبول دانشجویان به مؤسسه‌های تحصیلات عالی جمهوری تاجیکستان طریق کوتای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 10 در مرکز ناحیه وسه آزمون قبول ختم کنندگان برگزار گردید. در آزمون 130 نفر داوطلبان از همه مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه فعالانه اشتراک نمودند. رفتی آزمون را طریق کامراهای نظارتی از نزدیک والدان داوطلبان تماشا کردند. نتیجه آزمون از جانب کمیسیا سنجیده شده معین نمود که از شماره 130 نفر داوطلب در ناحیه وسه برای اشغال کوتای پرزیدنتی 60 نفرشان برای اشتراک به آزمون دور ولایتی پیشنهاد شدند. برای تحصیل به کوتا با مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی جمهوری و ناحیه وسه 14 جای جدا شده است. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهروف از ناحیه وسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. ба хотири гиромидошти хотираи мураббии шоистаи Тоҷикистон, корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Сай Маҳмуд Маҳмадрасулов дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов ҳамоиши илмӣ назаравӣ баргузор шуд. дар кори ин чорабинӣ олимону донишҷӯён собиқадорони соҳаи тарбияи ҷисмонию варзиш иштирок намуданд. рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамин унвон дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов дар шаҳри Душанбе ҳамоиши илмии назаравӣ баргузор шуд. тадбири мазкур ба хотири гиромидошти хотираи мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон доцент Сай Маҳмуд Маҳмадрасулов роҳандозӣ шуда дар кори он олимону донишмандон собиқадорони соҳаи тарбияи ҷисмониву варзиш ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. ҳамчунин роҳбарияти филиали донишгоҳи мазкур дар шаҳри Душанбе дар ин ҳамоиш маҷозӣ баромад карда нақши Сай Маҳмуд Маҳмадрасуловро дар тарбия ва ба камол расонидани ҷавонону наврасон дар роҳияи инсондӯстӣ ва рушди намудҳои варзиш аз ҷумла гуштини миллӣ, зюдо, самбо нек арзёбӣ намуданд. нақши Маҳмадрасулов дар ин соҳаи варзиш, яъне оид ба гуштинги миллии тоҷикӣ ва гуштинги самбо хеле зиёд аст ва он кас тавонистанд дар ҳаёти
зиндагии худашон хеле ҷавонони зиёдеро ҳам ба воя расонданд ва тавонистанд он касо дар соҳаи варзиш як мактаби худро дошта буданд ва онҳо имрӯз мактабе ки муҳаммад расулов ба ин насли имрӯза боқӣ гузоштанд ва ҷавонони имрӯзаи мо аз он хеле зиёд истифода ҳам мекунанд. Масалан чанд соле ки мо вақте ки дар филиали донишгоҳи давлатии Москав охирон кор мекардам, дар ин ҷо фаъолият мекардам дар кафедраи фанҳои иҷтимоию гуманитарӣ, яъне ки он кас тавонистан як мактаби соҳаи худро пайдо кардан доштанд ва инро инкишоф доданд ва мо аз он фахр мекунем ки имрӯз ҷавонон, шахсан ман аз он фахр мекунам ки аз мактаби Муҳаммад Расулов хеле чизҳоро ҳам ба худ гирифтам. ба таъкиди ҳолдунҳо Саи Маҳмуд Муҳаммад Расулов ки ҳамчун доцент омӯзгор дар филиали донишгоҳи давлатии Москва дар шаҳри Душанбе фаъолият мекард, шогирдони зиёдеро дар самти гӯштингирӣ тарбият кардааст ки имрӯзҳо натиҷаи фаъолияташ самар оварда дастпарваронаш дар рушди соҳаи варзиш ва тарбияти ҷисмонӣ нақши бориз доранд. ҳозирин хизматҳои Саи Маҳмуд Муҳаммад Расуловро шоистаи таҳсин хонда зиндагиномаашро барои рӯзгори ҷавонону варзишгарон намунаи ибрат арзёбӣ карданд. бино ба иттилои масъулин ба хотири гиромидошти мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон доцент Саи Маҳмуд Муҳаммад Расулов дар назар аст ки моҳи майи соли равон дар мамлакат мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз намуди гӯштингирӣ баргузор карда хоҳад шуд. ин тасмим соли панҷум аст ки роҳандозӣ шуда беҳтарин варзишгарони ҳирфавии мамлакат дар он иштирок ва рақобат менамоянд. нахуст намоиши боз як асари саҳнавӣ дар театри давлатии академияи драмавии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ дӯстдорону алоқамандони театрро ба ҳам овард. дар саҳнаи ин боргоҳи ҳунар нахуст намоиши драмаи Бунбаст баргузор гардид. ҳамкоронамон аз ҷараёни нахуст намоиш гузориш омода карданд. бунбаст ҳамин гуна ном гирифтааст намоиши нав дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ. асари саҳнавӣ аз рӯи намоишномаи драманависи турк Тунҷер Ҷуҷеноғлу дар таҳияи ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Қурбон Собир рӯи саҳна омадааст. ҳодисаҳои асар ки таваҷҷӯҳи ҳар нафарро ба худ ҷалб мекунанд дар яке аз давлатҳои ховари миёна рух медиҳанд. дар қатори ҳунармандону аҳли санъати кишвар донишҷӯёни донишкадаи олии сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз аввалинҳо шуда ин спектаклро тамошо карданд. бояд гуфт ки муаллифи асар Тунҷер Ҷуҷеноғлу яке аз драманависони машҳури ҷаҳон дониста мешавад. намоишномаҳои ӯ дар аксар мамлакатҳои дунё саҳнавӣ шудаанд. дар Тоҷикистон ин дуюмин асари драманавис аст ки пешкаши тамошобинон гардонида мешавад. чаро мепурсӣ? охир аз ҳад зиёд ғафс аст ва бо ҳуруфи хурд чоп шудааст. تونجر جوجود آغلو یک مؤلفی هست که در دنیا خیلی شهرت داره. این نویسنده، این دراماتورگ اثراشو در تمام دنیا میگذارن. یک گونه مثلا میگن شکسپیری بعدی میگن و دعوا دارن هم ملتاش. خلاص همین خیلی ما هم گرفتیم و خوب کردیم. باید بگیم که نمایش آغاز میشه در یک بستگی و در انجام نمایش ما اون زنجیرهایی که بسته است بازش میکنیم. یعنی مثل توبه، مثل اون که عذر پرسیم، مثل اون که هدایت کنیم که عذر پرسند و ببخشند همدیگر. нақшҳои марказиро дар намоиши тозатавлид Мавлона Наҷмуддинова, Аъзам Розиқ ва Гулмираи Аҳрор мебозанд. ҳамон тавре ки коргардони намоиш Қурбон Собир мегӯяд, аҳли эҷод давоми 3 моҳ аз субҳ то шом барои таҳияи драмаи Бунбаст машғул буданд ва талош намуданд то ки спектаклро бо тамоми нозукиҳояш пешниҳоди бинанда гардонанд. ин ҳама чӣ маънӣ дорад? чаро маро ба ин ҳол овардӣ? хоҳари ман медонам, ӯ маро ба ин ҷо даъват кард. мардуми тамаддун